идомаи романи фирдавсӣ. ваъзи шайх Абулқосим. дар саҳни масҷиди Одинаи Тобирон баъд аз намоз шайхи бузург Абулқосим ба ҷамоат ваъз мегуфт. ӯ бо ҷӯшу ҷазаба карматиёну исмолиёнро муртад ва кофир хонда, раҳнакунандагони дини муҳаммадӣ номид. лаънаташон фиристод ва мусулмононро аз мусоҳибату муоширати эшон дар ҳазар ва аз шунидани сухани онон манъ кард. ним қарн аз ин муқаддам натоқӣ мекард ӯ подшоҳи ислом Нуҳ ибни Насри Сомонӣ дар саросари кишвар қарматиёнро қатли он намуд, вале иддае аз он бадкешон тавонистанд дар гӯшаю канорҳо пинҳон шуда аз теғи кофиркушӣ он подшоҳ ҷон ба саломат баранд. эшон боз ҳамчун мору каждумҳо аз суроху ковокҳошон берун хазида, кам кам ба мусалмонон заҳри бидъаташонро задан гирифтанд. онҳо махфӣ шуданд, дар хуфия таълимоту таснифоти шаънеи хешро интишор медиҳанд. сипас шайх муъминонро огоҳӣ дод ки баъзе ашъори шоирону сустэътиқод, баъзе маҷозоту истиёрот ва қиссаву ҳикоёти онон низ сабаби қувват гирифтани куфру бидъат мешаванд. чунончи ин вақтҳо дар маҳофилу маорик қироати қиссаҳое аз шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ расм шудааст ва ҳолон ки ин шоир дар он қиссаҳо мардуми замони ҷоҳилиятро, оташпарастонро, маҷусону габронро васф мекунад. муъмину мусалмон ҳаргиз набояд он қиссаҳоро бихонад ва ё қироати онҳоро бишнавад ва ҳоказо ва монанди инҳо. Абулқосими Фирдавсӣ дар маҷлиси ваъз ҳозир буд. мардумони деҳкадаҳои наздики шаҳр намози ҷумъаро дар масҷиди Одинаи Тобирон мегузаронданд. шунавандагони ваъз ба тарафи вай рӯ гардонданд. шоир аз ин пешомади хилофи интизор ҳайрону ошуфтаҳол буд. давоми иғвои имом Абдунабӣ, мегуфт ӯ ба дилаш, сухани шайхро ки ба худаш гуфта буд ба ёд овард. имом то далелу бурҳон наёранд, мо ба шикояташон эътибор намекунем. пас чӣ шуд ки шайх иғвои Абдунабиро такрор мекунад? Фирдавсӣ пеш баромада ба наздиктари шайх ки дар миёнаи сафи машоиҳу уламо ва мӯътабарони шаҳр рост истода сухан меронд омад. имоми шодобӣ дар паҳлӯи шайх истода ва ба шоир фотеҳона чашм духта буд. ҳазрат, муроҷиат кард шоир ба шайх Абулқосим, як суол дорам, иҷоза фармоед бигӯям. Абулқосим сар ҷунбонид ки яъне бигӯ. оё ҳазратам ба масал Нуширвон, Эраҷ, Рустами Дастон, Сиёвуш, коваи оҳангарро ниёгони худ медонанд ё на? шайх як лаҳза сукут карду гуфт, шояд ниёгон ҳам бошанд. чӣ буд? мақсуд аз ин пурсиш чист? балки мою шумо пушти даҳум, бистум ё сиюми соми наримон, золи зар, туси нузар ё геви кашовдагон бошем. гумон намекунед? боз пурсид Фирдавсӣ. худо донотар аст, ҷавоб дод шайх. модом ки онҳо замоне дар ин сарзамин зистаанд, албатта аз худ авлоде боқӣ гузоштаанд. пас имрӯз авлоди он авлод киҳоянд? магар на мардумонеянд ки имрӯз дар ин сарзамин зиндагонӣ мекунанд? аллоҳ аълам, гуфт шайх, яъне худо донотар аст. бидуни шак мардумони ин сарзамин авлоди ҳамон ниёгонанд, ниёгоне ки меҳани хешро азиз медошта, дар дифоъ аз он
ва беҳдошти он ҷони худро дариғ намекарда. барои осудагиву беҳрӯзии ҳаммеҳонони хеш мекӯшиданд ва ба ҳамин мақсад расму оинҳои нек ниҳоданд. пас оё равост, ки мо имрӯз он ниёгони хешро бадину бадкеш хонему лаънаташон фиристем ва ба фаромӯшӣ супорем? магар ин безотӣ ва бадгавҳарӣ намешавад? аз байни ҷамоат нидоҳо баланд шуданд: мешавад, мешавад, ниёгонро ба некӣ бояд ёд кард ва бузург бояд дошт. ин гуноҳ нест, айни савоб аст. ҳақиқатан пирам, маъзарат мехоҳам, ниёгони бузург агарчи кеши дигар доштаанд, зеро пеш аз зуҳури ислом зистаанд. ёди онҳоро накӯ доштан магар кори хайр нест? гуноҳ аст. овози баланд баровард муфтии собиқи лашкар муҳаммади лашкарӣ, аз байни мӯътабарон, ки дар ду паҳлӯи шайх саф кашида буданд. ҳамон муҳаммади лашкарӣ ҳамсол ва дӯсти қарини фирдавсист, ки дар вақташ яке аз ташвиқкунандагони шоир ба назми шоҳнома буда, мансураи ин китоби ниҳоят камёбро аз куҷое пайдо карда оварда ба вай тақдим намуда буд. фирдавсӣ ба дӯсти худ бо назари сипосу миннатдорӣ нигоҳ кард. ҳамдиёрони фирдавсӣ ҳам монанди вай эътиқод доштанд ба ин ки ҳамаи қаҳрамонони достонҳо на фақат онҳое ки таърихӣ мебошанд, балки онҳое ҳам ки мо асотирӣ ва афсонавиашон мешуморем, дар қадим зистанд ва ҳатто деву аждарҳо низ мавҷуд буд ва бо мардумон ҳам ранг муносибате доштанд. фирдавсӣ аз нидоҳои ҳавохоҳонаи аз ҷамоат баландшуда дилаш қувват гирифта, боз ба шайх рӯ овард: шумо ҳазрат ба пурсиши банда ҷавоб надодед. шайхи бузург ба ҷои ҷавоби пурсиши шоир бо овози қаҳролуд ба ҷамоат чунин хитоб кард: ҳеҷ як ҷамъияти мардум аз ҷоҳилон холӣ нест. ман аз байни шумо овози ҷоҳилонро мешунавам. ман аз соҳибони ин овозҳо мепурсам: шумо киҳоро бузург доштан ва ба некӣ ёд кардан мехоҳед? маҷусонро, оташпарастонро монанди меҳроби кобулӣ, заҳобнажодонро? онҳо ҳама мушрикони кофирпеша буданд, мункирони тавҳид буданд. каромат кардед ҳазрат, онҳо на худои ягонаро мешинохтанд, на расул ва на китоби ӯро. сӯи шайх таъзим карда илова намуд имоми шодобӣ: расули худо ва китоби ӯро намешинохтанд? ҳамин тавр фармудед ҷаноби охунд? гашта пурсид фирдавсӣ. бале, фавран ҷавоб дод охунди шодобӣ ва ба мардумон олим будани худро нишон доданӣ шуда, аз қуръон оятеро дар бораи он ки дар қиёмат кофирон дар оташи дузах месӯзанд хонд. оё ин оят ҳамчунин дар ҳаққи ниёгони дури мо, ки банда аз онҳо дар шоҳнома ном бурдаам, гуфта шудааст? боз суол дод фирдавсӣ. албатта, гуфт охунд ва боз фазлфурӯшона афзуд: ҷои куффори алайҳуллаъна нори ҷаҳаннам аст. яъне он ниёгон ҳам ба дузах мераванд? бидуни шак, гуфт шайх. ба кадом далел? ман қуръонро борҳо хондаам. медонам дар вай дар бораи дузахӣ будани мардумони дар ҷоҳилият зиста ояте нест. дар кутуби аҳли ҳадис ва уламои қубор ба ин нуқта ишорат аст. дар кадом китоб, кадоме аз аҳли ҳадис ё аз уламои қубор ба ин нуқта ишорат кардааст? биҷӯед, бихонед, меёбед. дармондагии охунд дар ҷавоби суол аён буд. банда ба арабӣ ва форсӣ китобҳои аҳли ҳадис ва дигар уламои қуборро хондаам, вале дар ҳеҷ яке аз он китобҳо ишоратеро ки шумо мегӯед надидаам ҳазрат. боз ба шайх муроҷиат кард
фирдавсӣ. оё шумо гуфтаи ҷаноби Охундро дар бораи дузахӣ будани мардуми дар ҷоҳилият зиста тасдиқ мекунед? Охунд худ аз зумраи уламоянд, надониста намегӯянд, ҷавоб дод шайх. фирдавсӣ баланд хандид. шайх Абулқосим ва дигарон ба назари тааҷҷуб ба вай нигаристанд. иҷоза фармоед ҳазрат, банда ду нуқтаро арз кунам, гуфт фирдавсӣ. аввалан, шумо ҷаноби Охунд, инчунин маъзарат мехоҳам, шумо ҳам ҳазрат, бо кадом ақл мардумонеро ки 1000-2000 сол пеш аз пайғамбари мо зистаанд, ба нашинохтани ӯ ва китоби ӯ гунаҳгор мекунед? ба надонистани тавҳид, ки таълими пайғамбари охирзамони мо мебошад, гунаҳгор мекунед? агар шумо он авлоди худатонро, ки 1000 сол баъд аз сари шумо ба дунё хоҳанд омад, пешакӣ шинохта метавонистед, ниёгони дури мо ҳам пайғамбари моро шинохта ва аз китоби вай огоҳ буда метавонистанд. аз байни ҷамоат ханда ва ҷо ҷо қаҳқаҳа баланд шуд. сониян, гуфта суханашро давом дод фирдавсӣ, шумо ҷаноби Охунд, агар танҳо ба ман буҳтон мезадед, боке набуд, вале шумо ба худованд ҳам буҳтон задед. магар худованд мардумонеро, ки на бо айби худашон аз ислом бехабар буданд, зеро садҳо қарн пеш аз ислом зистаанд, магар худованд он бегуноҳонро ба дузах мефиристад? ҳазрат, ҷаноби Охунд, чунин бехирадӣ ва золимиро ба худованди бахшояндаи меҳрубон нисбат додан? дар ин ҷо гапи ӯро шайх Абулқосим бурида, даст афшонда бо овози баланди ғазаболуд бас аст гӯён сухани шоирро қатъ кард. ин чӣ гуфтори шанъе аст, ки мешунавам? муридон ва дигар мухлисони шайх якбора ғавғо бардоштанд. хомӯш бош, аррос мезад онҳо ба тарафи фирдавсӣ. бидъат гуфтӣ, беимон, осӣ шудӣ, тавба кун, ба ҳазрати шайхи бузургвор беҳурматӣ кардӣ, дур шав. дигар мардумоне аз ҷамоат, ки дӯст ва ҳавохоҳи шоир буданд, ба ғавғогарони мутаассиб эътироз ва онҳоро хомӯш карданӣ мешуданд. вале онҳо хомӯш нашуда, бо шӯру балвош шоирро ҳар нав дашному таҳқир ва ҳатто ҳаракати ба вай ҳуҷум кардан менамуданд. агар дар ин асно аз тарафи кӯча ногаҳон ғалуғула ва тапартапари суми аспон баланд намешуд ва ҷавонмарде тозонд вориди саҳни масҷид шуда, лашкар омад, сипаҳсолор омад гӯён фарёд намекашид, фирдавсӣ шояд дучори ҳуҷуми муридони шайх мегардид. ҷамоат ба ҷунбиш омада зуд пароканда шуд. бузургон ба истиқболи ноиби хуросонии подшоҳи Сомонӣ, дигарон ба тамошои вуруди лашкари ӯ шитофтанд. фирдавсӣ бо ҳамроҳии Муҳаммад Лашкарӣ, Абу Дулаф ва якчанд дӯстони дигараш аз саҳни масҷид баромада, қатқади хиёбон ба тарафи регистон, майдони пеши қалъа равон шуданд. фавҷ фавҷ саворони найзадор бо кӯчаи калон омада ба сӯи регистон мерафтанд. ҳар ду бари кӯча аз тамошогарон пур буд. аз болои қалъа бонги нақораву карнайҳо баланд гардид. аз қафои фавҷи найзадор як тӯда саворони ҷавшану мискуллоҳпӯш бо шофу шамшерҳои заринқабзи мурассаъ ба ҷавоҳироти сурху сабз, аспони бо чӯлу сағирпӯшҳои гаронбаҳо дар ҳар қатор 4 нафарӣ саф баста ҳаракат мекарданд. пешопеши ин тӯда дар мобайни ду савор, ки зоҳиран сарони лашкар буданд, марди тануманди муғулсимо ва тунукриш, кӯлаҳхуди тилоранг бар сар, қабои сурхи зардӯзӣ ба тан, афзоли аспи сафедаш аз дигарон бо шукӯҳтару назарработар, бо виқору ҳашамат меомад. 4 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада, аз ҷойҳояшон бархастанд. 5 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 6 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 7 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 8 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 9 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 10 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 11 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 12 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 13 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин тавр ба ҷунбиш омада. 14 нафари дигараш аз ҷамоат ҳамин
ӯ дигарон бо шукӯҳтару назаррабутар, бо виқору ҳашамат меомад. ӯ волои ва сипаҳсолори Хӯросон Абуалии Симҷурӣ буд. аз қафои тӯда фавҷҳои камону камандорон, шашпардорон асп меронданд. аз ҳама ақиб як даста сарбозон бо юзҳои занҷирбанду сагҳову шоҳину бозҳои шикорӣ меомаданд. аён буд, ки сипаҳсолор аз шикоргоҳ рост ба тус омадааст. дар кӯчаи дароз то ҷое ки чашм мерасид, гарди ғализи печон риқоби аспҳо дар шуои офтоб медарахшиданд. бо намудор шудани сипаҳсолор, меҳрони ҳоким бо як гурӯҳ мансабдоронаш пиёда сӯи ӯ давида, ӯро бо таъзиму тавозуъ пешвоз гирифтанд. меҳрон дасти волиро ба ду дасташ гирифта бусид, домани қабояшро ба чашмаш молид. 2000 лашкари савора дар регистон рӯ ба тарафи қалъа ба чандин қатор истода саф кашид. сипаҳсолор бо муқаррабонаш савора пеш якчанд мансабдорони пиёда аз қафо ба даруни қалъа роҳ гирифтанд. вақте ки саворон ба дарвозаи қалъа расиданд, вакили молиёт бо ду мулозимаш халтаҳои нимапур ба даст пайдо шуда ба роҳи сипаҳсолор тангаҳо пошиданд. волӣ барои чӣ омада бошад? монанди дигар ҳамаи тамошогарон ба дилаш мегуфт Фирдавсӣ. ва он ҳам якбора аз шикор бо ин қадар лашкар, ин тавр ногаҳон омадани вай албатта бесабаб нест. бояд ҳодисае рӯй диҳад. пас аз он ки регистон аз издиҳоми халқ холитар шуд, Фирдавсӣ бо Муҳаммади лашкарӣ хайробод карда, ҳамроҳи Абудулаф ба манзили ӯ равон гардид. дар он ҷо вай аспашро монда омада буд ва онро савор шуда ба мушояати ровӣ роҳи деҳаи худро пеш гирифт.